як ҳайати нозирони созмони амнияту ҳамкорӣ дар Аврупо ки барои назорати ҷараёни интихоботи президентӣ ба Душанбе омадааст, мегӯяд ба ҷуз пахши изҳорот ҳаққи дахолат ба кори Комиссиони Марказии интихоботии Тоҷикистонро нахоҳад дошт. Параскева Бадеску, раҳбари ин ҳайати нозирон, дар ҳоле бо хабарнигорон суҳбат мекард, гуфт ин ҳайат дар ҳоли ҳозир аз 14 нафар иборат буда, дар рӯзи интихоботи президентӣ боз 150 нозири дигари ин созмон вориди Тоҷикистон хоҳанд шуд. раҳбари ҳайати нозирони созмони амнияту ҳамкорӣ дар Аврупо баъдан ба чанд пурсиши хабарнигорон дар робита ба интихоботи президентии Тоҷикистон ҳам посух гуфт. Вай аз ҷумла дар ҷавоб ба ин савол ки пешбинии онҳо аз интихоботи рӯзи 6 ноябр чист, гуфт нозирон ҳаққи чунин як пешгӯиро надоранд. Ба таъкиди ӯ, онҳо танҳо мушоҳида мекунанд ки то куҷо интихоботи раёсатҷумҳурии Тоҷикистон мувофиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ мегузарад. гурӯҳе аз хабарнигорон мавзӯи иштироки муҳоҷирони тоҷик дар маъракаи ҷамъоварии имзо ба тарафдории номзадҳо ба мақоми президентиро ҳам ба миён гузоштанд. ҳарчанд Комиссиони Марказии интихобот овоздиҳии тақрибан 1 миллион муҳоҷири тоҷик дар интихоботи президентиро дуруст хондааст, вале гуфта ки онҳо ҳаққи имзо гузоштан ба тарафдории як номзадро надоранд. Алексей Громов, яке аз нозирони созмони амнияту ҳамкорӣ дар Аврупо, низ гуфт, дар қонунгузории Тоҷикистон ҳеҷ банди мушаххасе дар ин маврид зикр нашудааст. интихоботи раёсатҷумҳурии Тоҷикистон қарор аст 6 ноябр баргузор шавад. То кунун номи 7 довталаби курсии президентӣ мушаххас шуда, онҳо барои ҷамъоварии имзо машғуланд. мақомот то 7 октябр ба онҳо фурсат доданд ки 210 000 имзо ҷамъоварӣ карда, сипас худро номнавис кунанд. дар ғайри сурат аз ҳаққи иштирок дар интихобот маҳрум хоҳанд шуд.